тамошобинон ва мухлисони барномаҳои телевизиони Баҳористон. Биёед бубинем ки имрӯз ин дустуру якони азизи мо ба чӣ хотир дар студияи телевизиони Баҳористон ҷамъ омадаанд. Биёед бубинем ки қаҳрамони имрӯзаи барномаи мо кист. чуноне ки мо мебинем мухлисони шумо дар ин ҷо хело зиёд ҳастанд ва ҳар яки онҳо боварии комил дорам ки бо суоле ба назди шумо омаданд ва инчунин дар дасти мо суолҳои хело зиёде аз мухлисоне ки аз ноҳияҳои дурдаст ҳастанду мутаассифона дар ин ҷо нестанд. вале шумо рӯҳафтода нашавед, мо саволҳои шуморо ба Нозиябону пешкаш менамоем. пеш аз ҳама саломи худамро ба ҳамаи шумо арз мекунам. дустури якони зебо, биёин акукани ба ман чӣ савол дорӣ? марҳамат. марҳамат. апаи Нозия, шумо аввалин бор ба кадом шаҳр сафар кардед? ман аввалин бор ба шаҳри мамлакати афсонавии Ҳиндустон сафар кардам ба хотири такмил додани санъатам. авқоти дӯстдоштааш чист? он хӯроке ки болаззат аст дӯст медорам. бештар тоҷики миллии худамона. устоди аввалини худро дар ёд дорад? бале, албатта. аввалин устоди ман аввалин устоди худамро падарамро мешуморам ки ман аз хурдӣ ба садои он кас ба равияи он кас ба воя расидам. апай Нозия, шумо кадом шаҳрро дӯст медоред? ташаккур барои саволатон. ман аз ҳама зиёд шаҳри худамро дӯст медорам. шумо аз дар хурдиятон кадом шеъратонро нағз мебинед? ман ҳама шеъромо нағз мебинам. бошад бисароед. хоб ба ҷону дил кадомаша бисароям барои шумо? боз ҳама паррандаҳоро. малаш ба чашм. ҳамрои ма мехонӣ? бале. кани боз дилам таронаҳои саз месарояд, панҷаи гул равзанаро боз мекушояд. боз ҳама паррандаҳо мунтазири дастанд, барои донад чӣ нишон бар ба бар нишастанд. ташаккур. آفرین. تشکر. من میخواستم که از شما پرسان شوم که شما از شاعر خیراندس یگام سرود سرایده اید؟ در آینده حالا نه، لیکن در آینده نیت دارم. در نقشه هست. апай Нозия, сири зебоии шумо дар чист? зебогии худро дар хушбахтии худам мебинам, чунки ман ватани обод дорам, шуморо дорам. ташаккури зиёд. لحظه‌های خاطرمون حالتتون رو با مون نقل نکنید. زیاد هستند لحظه‌هایی که بسیار خاطرمون هستند. یکی از لحظه‌های بهترین من اون وقت بود که من خردکک مثل شما بودم، در مکتب موسیقی می‌خواندم. آن هنگام با مسابقه میگفتیم که ما مسابقه میکردیم از فن‌ها و از ورزش و از همه چی. بعد یک وقت شد که اعلان کردن که کنی کی پیش قدم است، کی پیش صف است، کنی از هر یک صف پیش صف کی است. من بسیار تیاری دیدم برای پخت و پس، برای شعر خواندن، شعرهای نغز ایجاد کردن، برای سرود خواندن و من غالب اون برنامه گشتم. بسیار امین لحظه رو فراموش کرده نمیتوانم. این لحظه ای که من خوب بودم، مثل شما بودم. یعنی در همان وقتا در مکتب‌های ما آزمون به نام کنی دختران بود. کنی دختران، بله. بله بله. апай Нозия, шумо با کدام حافظان سر و کار دارید؟ تشکر برای سوالتان.
ман бо ҳамаи ҳунармандони касбӣ ҳамкорӣ дорам. апай нозия, кадом сурудҳои падаратонро сароидаед? беҳтарин савол, ташаккур. ман сурудҳои падарамро зиёд мехонам, аммо дар саҳна, дар албомҳои худам 3 таашро хондам. апай нозия, шумо дар Ҳиндустон ягон консерт кардаед? бале, консертҳо буданд, консертҳое ки аз тарафи Тоҷикистон, яъне ки рӯзҳои фарҳангии Тоҷикистон дар Ҳиндустон буд, ман онҷо иштирок кардам. бале. апай нозия, суруди аввалии хондагиатон чӣ буд? ташаккур. ман аввалин бор хондам. шумо чанд солаед? 7 сола. манам дар синни 7 солагӣ аввалин бор суруди модар хонда будам. апай нозия, шумо аз хушригитон фахр мекунед? ташаккури зиёд. ман пеш аз ҳама аз худои бузургвор шукр мекунам, ки худованд барои ман ин ҳусна додааст. албатта фахр мекунам. дугона бисёр доред? шумо дугона бисёр доред? дугонаи ман модарҷони ман аст. ман ҳамаи розамро ба модарҷонам мегӯям. номи шумо ба ман бисёр маъқул аст. ин номи хушрӯйро ба шумо кӣ мондааст ва маънояш чист? ташаккури зиёд барои саволи бисёр аҷоиб. ин номро барои ман падарҷонам гузоштанд ба хотири он ки як ҳофизаи покистонӣ буд он ҳангом. нозия ном доштам он касам. бисёр сарояндаи хуб буданд. падари ман мехостанд ки ман мисли ҳамон кас сарояндаи касбӣ шавам, ба ҳамин хотир монданд. нозия маъноаш ноз. шумо кадом сол ва кадом мактабро дар Ҳиндустон хатм намудаед? ман 2005 дар консерваторияи миллии Ҳиндустон дохил шудам. 2010 бо сари баланд, бо як баҳои аъло, бо дипломи сурх ба ватани азизам, ба Тоҷикистони азизам баргаштам. апай нозия, шумо чанд бор ба Ҳиндустон сафар кардаед? ташаккури зиёд. ман зиёд сафар кардам. ман 7-8 маротиба сафар кардам ба Ҳиндустон. коб доред ки? кунчика ба ҳама. хуб. дар Ҳиндустон бо дипломи сурх таҳсилро хатм намудед. ин ба шумо мушкил набуд? албатта мушкил буд, лекин агар ки шахсият орзу мекунад, як чизо хоҳиш дорад, албатта ин чиз паси сар мешавад мушкилӣ. апай нозия, иҷозат диҳед ман шуморо бибусам? ба ҷону дил биё. ба ҷону дилам биё. ташаккури зиёд. манам туро мебусам. апай нозия, вақте ки шумо дар сафар буда ватани азизамонро дӯст медоштед? албатта ман ба хотири ватани азизам мамлакатҳои хориҷ меравам, ки таҳсили худамро омӯхта ба ватанам хизмат кунам. албатта ман бисёр ёд мекардам. оё шумо дар Ҳиндустони афсонавӣ бо ягон актёр ё ин ки актриса шинос шудаед? ташаккур. бале, ман бо якчанд актёрро шинос шудам. то ҳатто ман нақш бозидам, ки як филми кӯтоҳмуддат аст. онҷо ҳар рӯз дар телевизиони онҳо намоиш дода мешавад. яъне дар силсилафи. бале. ба кадом давлатҳои хориҷа сафар кардаед? ташаккур. ба Ҳиндустон, ба Русия, ба Италия, ба Фаронсаву Олмон. яъне сафарҳои нозия хело зиёданд. шумо кадом хел забонҳоро бисёртар медонед?
من بسیارتر زبان تاجیکی رو میدونم. اپای نازیه اگر مخفی نباشد میخواستم بفهمم که کی شما به شوهر برآمدنید. من کی برآمدم شما رو دعوت میکنم حتما. میتوانی سراغت رو مانده روی. شما ما رو کنسرت نوبتی شما کی میشود؟ من نقشه دارم بسیار روزهای نزدیک. کی یا چی سبب شد که مهر صنعت در دل شما جای گرفت؟ من از خوردی در همین احاطه به وایه رسیدم. یعنی که پدری من صنعتکار بودن، همیشه در خانه ما موسیقی صدا میداد. همین چیز مرا به وایه رسون، من همیشه صنعتکار شدم. اپای نازیه شما سرتان را با چی میشید که موهای شما دراز است؟ سیری مویهایتان رو میپرسم. شما با چی میشین؟ موی دراز. موی دراز. کنی یک بار موی شما رو بینم. این موی خوش رو دادی که ولی چنین باشه موی شما ایمر از روز میشود. موی سر باید هر یک دخترک باید خودش نگاه کند. همین خیلی است. باید اسمای تاجیکی کشد، باید سرما کشد وقتی که کلان شود الکی. بعد موهایش را اما وقت باید نگاه بین کنی. یعنی که هر خیل خیمیکات ها استفاده نبرید. اپای نازیه شما چند ساله هستید؟ سالی زن رو از زن نمیپرسم. به همین خاطر به فکرم در انجام برنامه نازیه آیستکک به تو میگوید. راضی هستی؟ در مکتب فن دوست داشته شما چی بود؟ تشکر. من همه درس‌ها دوست می‌داشتم چون که جدی مشق می‌کردم، جدی می‌خوندم. لیکن زیادتر ادبیات تاجیکی، زبان مادری. در اینجا از ناحیه‌های دوردسته که مخلصان بر اینجا آمدن نتوانستن و میخواستن که سوالهای آنها رو به تو برسونیم. میبایست که آنها رو نیز از خاطر نبراریم. یکی از این سوالها رو به شما پیشنهاد میکنم. یک مخلص شما از ناحیه دوردست کشور، ناحیه ونج، با نام مدینه زنگ زده گفت که سلام گرم و جوشانی او رو به شما برسونیم. همچنین او میخواهد بداند که رنگ دوست داشته نازیه کدام است؟ رنگ دوست داشته من گلابی، سفید و من همه رنگ ها رو دوست می‌دارم اصلا. لیکن زیادتر گلابی، سفید. چرا مه سفید؟ سفید این خوشبختی است، این روشنی است. بله تشکر. اپای نازیه شما کدام گل ها را دوست می‌دارید؟ من گلی صدبرگ رو دوست می‌دارم. اپای نازیه شما با چند زبان ها گفتگو کرده میتوانید؟ من این حال با 4 زبان گفتگو می‌تونم. اپای نازیه لباس دوست می‌داشته شما کدام است؟ لباس ملی البته اطلس. آرزوی شما در زندگی چیست؟ هر یک دخترک، هر یک زن آرزوی خوشبخت شدن رو دارد. من آرزو دارم که همیشه خوشبخت باشم، در وطن عزیزم باشم. اپای نازیه من مخلص شما هستم. برای همه مخلصان یک سرود خود را سرایید. با جان و دل می‌سرایم. من همه شما رو دوست می‌دارم. البته می‌خوانم. من میخواستم که از اپای نازیه پرسم وقتی که شما به هندوستان رفتید آنجا شما را چی طور پیشواز گرفتن؟ وقتی که من اولین بار سفر کردم آنجا علاقه استادان من در فرودگاه مرا انتظار بودن چون که من اولین بار میرفتم که هیچ نمیدونستم، راه ها رو نمیدونستم. بعد استادان مرا پیشواز گرفتن به دانشگاه بردن. اپای نازیه ممکن شما را به آغوش گیرم؟ البته. بیا با جان و دل. کنی بیا. تشکر زیاد. سلامت باشی. نام شما فیروزه جان. سلامت باشی. رحمت. امروز روزی عملی گشتن آرزوها است. برای هر چیزی که میخواهید بپرسید.
апай нозия шумо бештар кадом ақвотро мепазед? ошитипара медонед? Ман хеле назм махдум звола мегирам, хамир мекунам. Хамира мекунам, баъд бурида ошитипа мепазам, баъд мехӯрам. Оли як рӯз мепазам, ба ҳама каса мехӯрем, мешавад? дар кадом мактаб таҳсил кардед? ман мактаби мусиқӣ миёнаравӣ махсусан ба номи Малика Собирова он вақт буд. Ман ҳама мактабро хатм кардам. апай нозия шумо забони ҳиндугиро нағз мебинед ёки тоҷикиро? Ташаккур барои савол. Албатта тоҷикиро, чунки зиёд тоҷикиро медонам, чунки ман тоҷик ҳастам. апай нозия лаҳзаҳои танҳоӣ бо чӣ меандешед? ман вақте ки танҳо мешавам, вақте ки бекор мешавам, бисёр кам аст, лекин ман ба китобхонӣ машғул мешавам. Китоб мехонам, дар асбобҳои мусиқӣ, яъне фортепиано менавозам. апай нозия шумо ягон суруди нав мебароред? ҳама сурудҳои ман нав ҳастанд ку. Бо албатта дар нақша дорам ки барои шумо сурудҳои нав мехонам. агар наздатон ба шогирдӣ равам қабул мекунед? албатта ман қабул мекунам ба ҷону дил. ҳар чизе ки ман медонам, омӯхтам, барои шумо ба ҷону дил меомӯзонам. апай нозия мумкин шуморо бибусам? биёед, ман шуморо биёед. раҳмат, ташаккур. ташаккур. аз хурдӣ шавқу завқи шумо бо чӣ буд? аз хурдӣ ман хеле ки гуфтам ки дар оилаи санъаткор ба дунё омадам. Барои ҳамин ман бисёр бештар асбобҳои мусиқӣ ба чақа будаму бисёр кунҷкобӣ мекардам, асбобҳои мусиқӣ менавохтам зиёдтар ба ҳамин санъат. апай нозия чаро шумо ба озмуни зебосана нарафте? бо ин зебогиятон шояд ҷои аввалро ишғол мекардед. ташаккури зиёд барои саволатон хоҳарҷон. ман бисёр сарбаланд шудам. раҳмат. мутаассифона ман дар тоҷикистон набудам, ман дар сафари ҳунарӣ будам. иштирок карда натавонистам. апай нозия мумкин аст шуморо ба оғӯш гирам? албатта, биёед, биё. ташаккури зиёд. Nom чӣ? марҷона. саломат бошед, раҳмат. Сарбаланд бошед. апай нозия шумо барои модар суруд доред? ҳа, ман барои модарҷонам суруд дорам. вақте ки ман аввалин бор қадам мондам дар рӯи санъат, ин суруди модар буд. баъдан бо дар албомҳои пешинам барои модарҷонам хондагӣ ҳастам ва боз эҷод карда истодам. апай нозия шумо касбатонро худатон интихоб кардед ёки волидайн? ташаккур барои савол. ҳам ину ҳам он, ҳам худаму ҳам волидайнам дастгирӣ кардам. апай нозия иҷозат медиҳед туфаамро ба шумо супорам? бо ҷону дил, бо ҷони дил. шумо худатон барои ман тӯҳфа ҳастед. биёед. ташаккури зиёд. апай нозия ин гулро аз ҳамаи бачаҳо ба шумо тақдим мекунад. ташаккур. ташаккури зиёд. ташаккур. зинда бошед. биё. раҳмат. шумо барои ман гул ҳастед. шумо саломат бошед. апай нозия агар махфӣ набошад рӯзи зодрӯзатон гап мезадед? майлаш ба ҷону дилам. рӯзи зодрӯзи ман 7 феврал. апай нозия дар оилатон чанд нафар? мо дар оиламон 3 нафар ҳастем. ман ҳастам ва 2 бародари дигаам аст. боз бародари ман фарзанддор ҳастанд, 2 духтараки дусурияки дигар ҳаст, мисли шумо, номашон Индира ва Беназир. апай нозия кадом сози мусиқиро бисёртар дӯст медоред? ман асбобҳои мусиқиро, ман ҳамаи садои асбобҳои мусиқиро дӯст медорам, бештар фортепиано ва скрипкаро, ки ман худам менавозам. хуб, биёед бубинем ки боз мухлисони нозия чӣ саволҳои дигарро нодода монданд. марҳамат. апай нозия мехостам ки ба мо бигӯед бо забони ҳиндугӣ ки ман модарамро дӯст медорам. ташаккури зиёд.
ман албатта дар ҳақиқат модарамро дӯст медорам, зиёд ман бо забони ҳиндӣ барои шумо мегӯям. मैं अपनी माताजी को बहुत बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ. апай нозия мумкин шуморо як айча кунам? биё ҷон, биё. Раҳмат. Саломат бошед. Раҳмат. шумо аз синни чанд солагӣ забони ҳиндиро омӯхтед? ман аслан модари ман мутахассиси забони ҳиндӣ ҳастанд. бо забони ҳиндӣ ман аз хурдӣ камбеш падари ман бо забони ҳиндӣ сурудҳо мехонданд. баъд ман хурд ки будам гӯш мекардам, аллакай шавқ доштам ҳамин забонро омӯхтам. барои ҳамин ман аз хурдӣ ғоибона кам азёд мекардам кунҷкобӣ карда. баъд аслан вақте ки дар синфи ҳафтум мехондам, модарам ба ман ин забонро омӯхтанд. апай нозия шумо шавҳар кунед суруд мехонед? ман агар шавҳар кунам суруд мехонам, ин вобаста аз шавҳарам аст. мехостам бифаҳмам ки дар байни сарояндагон низ рақобат ҳаст? албатта рақобат дар ҳама соҳа ҳаст. агар рақобат набошад пешравӣ намешавад. бояд рақобати дӯстона бошад, хуб бошад. апай нозия ман мехоҳам артист шавам, аз чӣ сар кунам? агар ки шумо артист шуданӣ бошед, сароянда шуданӣ дар оянда мехоҳӣ ки ҳофиз шавӣ, сароянда шавӣ, албатта бояд аз мактаби мусиқӣ гузарӣ. албатта бояд мактаби мусиқиро хатм кунӣ ки барои оянда танқисӣ накашӣ. то ҳозир чанд сола? ман 6. аз соли дигар ба мактаби мусиқӣ меравӣ, баъд ба мисли апай нозия сароянда мешавӣ. мумкин аст ки ман ба шумо як шеъри ватан қироат кунам? бо ҷону дил. ватан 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 ҷон, барои мо тану ҷон, чун падару чун модар маро гирифта дар бар. мактабу китоб додӣ, донишу одоб додӣ, озодият муборак, ободият муборак. ташаккур, офарин. ғайр аз ин касб боз ягон касби дигар доред? ғайр аз суруд хондану ҳунарнамоӣ кардан, ман боз таҳсил дорам дар донишкадаи соҳибкорӣ ва хизмат. курси 4 ҳастам дар бахши иқтисодиёти ҷаҳон, иқтисодиёти байналмилалӣ. боз забонҳоро меомӯзам ва барои шумо маслиҳат медиҳам ки забонҳоро омӯзед. апай нозия шумо ном пухта метавонед? раҳмат. бале, ман ном пухта метавонам, хӯрок пухта метавонам. апай нозия шумо танқидро мепазиред? ман фикр мекунам ки ҳеҷ кас танқидро намепазирад, дӯст намедорад. ман на, ҳаргиз на. нозия дар зиндагитон чиро бисёртар дӯст медоред? ҳамаи оиламро дӯст медорам, модарҷонамро дӯст медорам, ҳамаи шуморо дӯст медорам. апай нозия ман гуфтанӣ ҳастам ки шумо зеби саҳна ҳастед ва ҳеҷ гоҳ саҳнаро тарк накунед. ташаккури зиёд. ман кӯшиш мекунам. ҳар чизе ки аз дасти ман меояд, ман албатта. шумо ягон бор консерти ғижак доштед? эфтсоякитон? бале, ман бо ғижак, ҳамун скрипкаро дар назар доред, ман дар як сабти клип видеоим истифода бурдам ки ман худам навохтам гирам. кани фол мекунед, шумо менавозед? шумо скрипка менавозед? консертдагия айма консерт буда? офарин. бисёртар машқ кардан дар кор барои ин чиз, барои шумо барори кор. майлаш, саломат бош. хуб, биёед бубинем ки нозия ба ин дуструякон, ба ин тифлон чӣ гуфтаниҳо дорад, чӣ таманниёт дорад. марҳамат. ташаккури зиёд. барои шумо пеш аз ҳама саломатӣ
баъдан ҳамаи шумо бо баҳои аъло бихонед майлаш забонҳоро омӯзед баъдан ҳама вақт сарбаланд бошед ҳама вақт падару модаратонро гӯш кунед хайр саломат бошед ташаккур. ин буд намоише ки шабакаи дӯстдоштаи шумо баҳористон барои шумо омода намуд. Хайр, боқӣ то барномаҳои оянда. То дидор. Хайр. Thank you.